дар ғарби Тоҷикистон айни замон ду маркази амрикоӣ дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар собиқ Қурғонтепа ва шаҳри бостонии Кӯлоб фаъолият мекунанд. гӯшаи амрикои Қурғонтепа дар назди шоҳроҳи Душанбе Кӯлоб ҷойгир аст, ки барномаи бевоситаи сафоияти Амрико дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ва соли 2009 дар шаҳри Қурғонтепа бо дастгирии сафоияти Амрико дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва бевосита ҳукумати шаҳри Қурғонтепа таъсис ёфта шудааст. дар гирду атрофи маркази мо алал хусус донишгоҳи давлатии шаҳри Қурғонтепа ба номи Носири Хусрав ва мақсади мо низ аз ҷойгир кардани марказ дар ин шоҳро аз он иборат буд, ки ҳарчи зиёдтар кӯдакон ва ҷавонони тоҷик аз чунин як маркази замонавӣ ба таври ройгон баҳри муфид гардонидани хеш нисбати забономӯзӣ аз ин иборат буд. ба гӯшаи амрикои Қурғонтепа бахусус кӯдакон ва ҷавонони шаҳр ва навоҳии гидру атрофи шаҳри Қурғонтепа алал хусус ноҳияи Бохтар, Сарбанд, Ҷалолиддини Балхӣ, Вахш ва дигар ноҳияҳоро ҷалб намояд ва ба онҳо ҳама намуд чорабиниҳои омӯзишӣ нисбати забономӯзӣ алал хусус забони англисиро бепул ба таври ройгон ба роҳ монад. Good. Let's go back. So, what day is today? Day is reading book. Yes, you boy. Yeah, what day is today? Days? Day. Today is Wednesday. Wednesday. Today is Wednesday. And what do we do? Thank you. What do we do on Wednesdays? What do we do? Raise your hand. What do we do? Yes, sure. дар марказ аз ҳисоби донишҷӯён алал хусус донишҷӯёни факултаи забонҳои хориҷӣ мо баҳри роҳандозии чорабиниҳои таълимии хеш ихтиёриён волонтёронро интихоб намуда ҳастем, ки онҳо ҳамарӯза бо кӯдакон ва ҳамсолони худ яъне ҷавонон ва донишҷӯёни дигар кор мебаранд. мошумора ба мисол ҳайати ихтиёриёни маркази гӯшаи амрико шомил мегардонем. бениҳоят хуб мешавад. Okay, do you know how does it call, how do we call, animals that can live was? соли 2013 вақте ки ман имтиҳонои барномаи флексро гузаштам ва имконияти як сол дар Амрико таҳсил карданро доштам ва дар он ҷо ба ҳамаи мо маълум аст, ки онҳо яке аз методҳои беҳтаринро истифода мебаранд ва омӯхта аз онҳо як чизро омӯхта ман баъд аз баргашт хостам, ки дар ин ҷо дар Тоҷикистони мо низ ҳамон методҳоро барои омӯзонидани забонҳои дигар низ истифода барам. Мақсади мо ба гӯшаи Амрико дар он аст, ки яъне мо ҷавонони наврас дар ин ҷо омада дониши маъракаи худро васеъ намудан ва дар оянда номдори Тоҷикистони худ бошем, чунки ҷаноби олӣ чуноне ки мегӯяд Тоҷикистон давлати пурганҷ аст, вале бойгарии асосии он фарзандони бонангу бономусаш мебошад. Thank you. They are very funny and talking more. аз нигоҳи ман мавҷуд будани гӯшаҳои Амрико дар ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки ҷиҳатҳои хуб доранд ҳаматарафа, зеро ки наврасон ҷавонони мо метавонанд ки ба ин ҷо рафту омад карда, яъне дар маҳфилҳое ки дар ин ҷо баргузор мегарданд ширкат кунанд, забономӯзӣ яъне забони англисиашонро пурратар гардонанд, ҷаҳонбинияшонро васеъ гардонанд. кӯдакон ҳар рӯз то рӯз зиёд мешаванд. На танҳо агар мо муқоиса гирем 3-4 соли охир бисёри хонандагони мо аз дохили шаҳр буданд ва ҳол мо метавонем бинем, ки хонандагони мо на танҳо аз дохили шаҳр, балки берун аз шаҳр низ аз ноҳияҳои Бохтар, Сарбанд ва дигар ноҳияҳо низ ба ин ҷо меоянд ва кӯшиш мекунанд, ки ҳадди ақал ягон чиз ба худ гиранд. дар марказ ҳар намуд чорабиниҳои фарҳангӣ, маданӣ аз қабили ҷашнгирии идҳои миллии тоҷикона ва идҳои миллии иёлоти муттаҳидаи Амрико барои омода мешаванд, ки тавассути он метавонанд наврасони тоҷик ва ҷавонони тоҷик дар бобати урфу одат, фарҳанг ва маданияти мардуми Амрико аз наздик шиносоӣ пайдо намоянд. ва ногуфта намонад, ки аз тарафи сафорати Амрико дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ зуд меҳмонони хориҷӣ аз Амрико ва аз худи сафорати Амрико, кормандони сафорати Амрико дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба гӯшаҳои Амрико
تشریف می‌آورند و با شنوندگان مرکز برای انکشاف نطق آنها صحبت‌های آزاد دایر می‌نمایند. اینترنت نقض است، چیزی از همه نقض است. شما باید اینترنت همچون کتاب استفاده برید برای دانش گرفتن. ای بوکس کارتان آسان میکند، کتاب نمیخرید. با فکر خودم گوشه امریکا در تاجیکستان یکی از جایهای به حساب میرد که خواننده میتواند خود آزاد استفاده برد، یعنی خود آزاد حس کند. باعث قید است که خودی سفیر امریکا در جمهوری تاجیکستان با گوشه امریکای قرغان‌تپه علاقه طول یک سال 2 مراتب تشریف آوردند و آزادانه با شنوندگان مرکز، با کودکان، با جوانان، آموزگاران و دیگر استفاده برندگان ما هم صحبت شدند. Actually, it's really a special pleasure to be here because my very first trip outside of Dushanbe was to this city and to this American corner. We are celebrating 25 years of diplomatic relations. We're very proud of what we have accomplished in these past 25 years, and we're very optimistic about the future. یکی از خصوصیت‌های فرق کننده مرکز گوشه آمریکا در قرغان‌تپه در آن عبارت است که ما با والدان کودکان و جوانانی که مرکز ما را تشریف می‌آورند خیلی هم در تماس زیست هستیم و همه روزه قریب که والدان آمده از حال و احوال تعلیمگیری فرزندان خویش معلومات میگیرند، در فعالیت‌های ما به واسطه شرکت می‌ورزند. باید ما جوانان نورسان از چنین امکانیت‌هایی که به ما فراهم آوردن استفاده بریم، زیرا که به گمان من که دیگر چنین امکانیت‌ها نمیشه. گوشه‌های آمریکایی در تاجیکستان همش در جایهای تاریخی جایگیر شدند. از آن جمله تاریخ کولاب باستانی هم 2700 سال است. کولاب باستانی را با عالمان و نویسندگان و شخصان بزرگش در تمام دنیا می‌دانند و اینچنین این گوشه آمریکا برای ما کمک می‌کند که خارجیان دیگر دولت‌ها را به اینجا جلب نماییم. توسط این گوشه آمریکا ما میتونیم که دانشجویانی که در اینجا میآیند تحصیل میکنند، اینها میتوانند دانش زبان انگلیسی خود را صیقل داده در تمام دنیا تحصیل کنند و علم گیرند و پیشرفت تاجیکستان هم در دست اینها است. Yeah, you also can write American space at the American space. Thank you. از این لحاظ در گوشه امریکایی کولاب هم یک چند محفل‌های گوناگون فعالیت می‌نمایند که جلب دانشجویان و خوانندگان و جامعه را توسط این محفل‌ها به خود جلب نموده است. یک چند اختیاریانی هست که محفل‌های گوناگون را پیش می‌برند، مثلا محفل موسیقی، روزنامه‌نگاران، آموزش کامپیوتر و اینترنت و به مثل اینها را دائما فعالیت پیش برده به دیگران کمک می‌رسانند. Hi guys. Hi. Welcome to the Spelling Bee Club. So today, first, before starting the reels, before starting our spelling bee, we are going to play a game. پیش از آنه که من به حیث والنتیر به گوشه آمریکا یعنی که به کار در آمدم، زبان انگلیسی را آموختم در طول 2 سال و توسط یعنی که و اصلا زبان انگلیسی هم را در این گوشه آمریکای کولاب یعنی که بهتر کردم. So the first part is introduction, right? The second part is the rising action, okay, where the story that you're writing getting more exciting and exciting. And the top is called climax, where the most exciting part of the story, okay? Climax. Yeah.
бениҳоят як маркази хубе барои савияи сайқал ва маҳорату малака истеъдоди дониши хонандагон бениҳоят таъсири хуб мерасонад. Ман мехоҳам дипломат шавам. Баъд ман агар худо хоҳад хайр масалан ягон сафари хориҷӣ агар анҷом диҳам, акад донистани ман забони хориҷӣ муҳим аст, чунки бештари аксари давлатҳо бо забони хориҷӣ яъне англисӣ суҳбат мекунанд ва ҳангоме ки шаҳрнома бинанданд дигар як тарҷумоне лозим намеояд, яъне метавонам бо истифода аз забони афзудкардаи худ ба онҳо муошият намудам, ҳамкориҳо бандам. мо ин клаби маҳфили журналистони ҷавонро аз иштирокчиёни ҳамун донишҷӯёне ки дар гӯшаҳои амрикоӣ фаъолият мекунанд ҷалб карда бо гурӯҳи навро таъсис додем. ҳоло бошад фаъолият дорем. онҳо хоб азбас ки инҷо гӯшаи амрикоӣ аст, қисмати қариб ки ҳамаи онҳо забони англисиро хуб медонанд. хуб аст ки журналистикаро онҳо ҳам ба забони тоҷикӣ, ҳам ба забони англисӣ дар як муддат меомӯзанд. хоб фикр мекунам ки ин бисёр ҳам фоидаовар аст ба он шахсоне ки мехоҳад дар оянда яъне журналист бошад. дар ин ҷо бошад барои мо ҷавонону наврасон тамоми шароитҳо муҳайё гардиданд ва ҷавонон метавонанд ки аз ин ҷо омада китобҳои зиёдро гирифта бурда хонанд, яъне интернети бепул аст барои онҳо, метавонанд ки аз инҳо истифода баранд, яъне дар клубҳое дар ин ҷо ҳастанд ташкил карда шуда метавонанд дар онҳо таҳсил намоянд. ногуфта намонад ки якчанд волонтёрон ё ихтиёриёне ки мо дар ин ҷо доштем, аллакай онҳо дар хориҷи кишвар таҳсил менамоянду аз хориҷ доимо миннатдории худро нисбати гӯшаи Амрико чӣ тавре ки мо ҳозир мешунавем, онҳо фикрҳои худро оиди ин баён менамоянд. Hi, my name is Dilrabo and I can say with confidence that I have gained my knowledge of English in American corner of Kӯлоб. It was because of all those amazing books, the movies, the music, and the amazing teachers that I have had since 2011, that makes me in 7th grade, that I have gained this English. Thank you so much for everything. Okay, so I'll tell you, they say I think. Nice. I think. Well, I think English is the language of the world. So when students learn English, they get a much bigger audience for their ideas, and they have access to ideas that maybe they don't have in other languages. If a lot of people know the same language, then we can have more cultural exchange, we can have more ideas being passed around, and I think that if students learn English, they also can educate the rest of the world about Tajikistan, because it's a really great country, but many people don't know about Tajikistan or about Central Asia in general. The more access students have to English language, the more we can change that. миннатдории хешро ба сафорати Амрико изҳор менамоям ки чунин ғамхориҳоро барои давлати мо ва умуман ба ҷомеаи шаҳрвандаи шаҳри Кӯлоб дареғ надошта ҳама сола кӯмаки хешро ба мо дода истодаанд. гӯшаи амрикои қурғонтепа яке аз марказҳои замонавӣ ва ба таври муосир таҷҳизонда шуда аз тарафи сафорати Амрико мебошад ки як кӯмаке мебошад барои наврасон ва ҷавонони тоҷик баъди дастрас намудани таҳсилоти баландсифат на танҳо дар дохили кишвар, балки берун аз он дар худи иёлоти муттаҳидаи Амрико ва дигар давлатҳои мутараққикардаи ҷаҳон мебошад. ба шумо Тоҷикистон маъқул шуд?